Они решили тренировать на таких людях. тавре ки рӯзи 29 июн маълум гардид, додгоҳи шаҳри Москва Амиршоҳ Ҳусейнов, муҳоҷири меҳнатии тоҷикро, ки дар муноқиша бо скинхедҳо ширкат кардааст, ба муҳлати 2 моҳ ҳабс кард. муҳоҷири меҳнатӣ ба авбошӣ бо истифода аз силоҳ муттаҳам мешавад. дар ин бора фаъоли ҳуқуқи башар Валентина Чупик дар саҳифаи худ дар Фейсбук хабар додааст. ёдрас мекунем, ки рӯзи 23 июн як гурӯҳ скинхедҳо дар кӯчаи Толбухина дар шаҳри Москва мегузаштанд ва шиорҳои Русия барои русҳо, Москва барои москвагиҳоро мегуфтанд. аммо як гурӯҳи муҳоҷирон аз Доғистон ва кишварҳои Осиёи Марказӣ муқобили онҳо омаданд, ки дар натиҷа муноқиша сар зад. наворҳое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуданд, нишон медиҳанд, ки чӣ гуна ҳангоми муноқиша скинхедҳо рақибонро бо кор таҳдид мекарданд ва ҳатто яке аз онҳо бо тапонча таҳдид мекунад. баъдан ҳамаи иштирокчиёни муноқиша аз ҷониби полис боздошт шуданд. шабакаи телеграми Меш гузориш дод, ки ҳангоми кофтукови скинхедҳо аз онҳо 3 адад корди қаламтарош ва 1 корди қиртосӣ ва инчунин тапончаи пневматикӣ ёфт гардидааст. қобили зикр аст, ки ба гуфтаи фаъоли ҳуқуқи башар Валентина Чупик, Амиршоҳ Ҳусейнов бархилофи тавсияҳои ҳимоятгар истифодаи силоҳеро, ки дар даст надошт, эътироф кардааст, ки ин фишори ҷисмонии мақомоти тафтишотӣ ба ӯ кардашударо ифода мекунад. боз каме интизор шавед ва маълум мешавад, ки маҳз Амиршоҳ бо овози баланд Русия барои русҳо, Москва барои москвагиҳо гуфтанаш аён мегардад, менависад ҳоми ҳуқуқ. ҷолиби диққат аст, ки додгоҳ дар амали скинхедҳои мусаллаҳ ягон чизи ғайриқонунӣ пайдо накард ва далелҳои тафтишотро барои татбиқи чораи пешгирикунанда нисбат ба зодаи Тоҷикистон кофӣ донист, дар ҳоле ки далелҳои ҳимоя хеле боварибахш буданд. Россия для русских! Москва для москвичей! Россия!